бо фаро расидани фасли гармо ва оғози мавсими оббозӣ хатари ғарқшавии одамон ба хусус наврасон ба миён омада, он боиси ташвишу изтироби зиёд мегардад. аммо навобаста аз ҳушдориҳои қатъӣ дар чунин дарёҳо худсарона хусусан наврасону кӯдакон ба обозӣ машғул шуда ҳаёти худу наздиконашонро дар хатар мегузоранд. волидонро мебояд ки фарзандони худро ҳангоми ҳузур доштан дар лаби дарёву кӯлҳо беназорат нагузоранд. ҳатто дар ҷойҳои муайяншуда низ ба онҳо таваҷҷӯҳи хоса диҳанд ва бо дарки баланди масъулият ҳамеша онҳоро назорат намоянд.